ҷамшед Нурмуҳаммадзода раиси Бонки Миллии Тоҷикистон гуфт, ки интиқоли пули муҳоҷирони корӣ аз хориҷа ба кишвар кам шуд ва ин раванд ба сармоягузории бахшҳои дигар аз ҷумла кори бонкҳо таъсир гузоштааст. Вай гуфт, чунин вазъ онҳоро водор мекунад, ки аз харҷҳои дуввум дараҷа даст бикашанд. Раиси Бонки Миллии Тоҷикистон ин ҳарфҳоро ҳангоми баҳс дар бораи рушди соҳибкории хурдумиёна дар палатаи болоии парлумон ба забон овард. Агар то соли 2014 муҳоҷирони тоҷик аз Русия беш аз $4 миллиард пул мефиристоданд, ин рақам дар соли 2017 ба $2.5 миллиард коҳиш ёфт ва на танҳо ба буҷаи хонаводаҳо, балки буҷети кишвару кори бонкҳо ҳам зарба дид. Ин рақам дар соли 2015 ва 2016 ҳатто ба таври рекордӣ то марзи 1 миллиону 200 ҳазор ва 1 миллиону 900 ҳазор поин омада буд. Аммо ҳадди аққал як соли пеш мақомоти Тоҷикистон таъсири камшавии пули интиқолии муҳоҷиронро ба иқтисоди кишвар эътироф кардан намехостанд. Раиси Бонки Миллӣ бори аввал кам шудани пули муҳоҷирон ва ҳамин тавр таъсири онро ба ҳаёти кишвар эътироф намуд. худи ӯ дар гузашта расман аз хабарнигорон хоста буд аз муҳоҷирон бут насозанд, чун он қадар пуле намефиристанд, ки кишвар аз онҳо вобаста бошад. Ҷамшед Нурмуҳаммадзода дар нишасти матбуотии 23 январи соли 2017 аз хабарнигорон хост зиёд болои пули муҳоҷирони тоҷик ва таъсири он ба иқтисоди кишвар таъкид накунад. Иқтисоди мо ба ҷуз аз пули муҳоҷирон чизе дигар надорад? Суол гузошт ӯ дар ин нишасти матбуотӣ ва афзуд: як хоҳиш дорам. Ҳамаамон мардуми ҳамин ҷоем. Дигар акцентро болои муҳоҷирон надиҳед. 60 ва ё 70% пули муҳоҷирон музди меҳнаташон мешавад. Дигараш аз ҳисоби бизнес аст. Аз шумо хоҳиш дорам, ки дигар дар ин бора сухан нагӯед, гуфт ӯ. Бонки марказии Русия чанде пеш эълон кард, ки дар 3 моҳи аввали имсол муҳоҷирон аз он кишвар ба Тоҷикистон тақрибан $0.5 миллиард пул фиристоданд. Ин ҳисоб дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта андаке бештар, вале дар муқоиса ба омори соли 2013 хеле поинтар аст. бино ба иттилои расмӣ, то як ва бар асоси манобеи ғайррасмӣ тақрибан 2 миллион аҳолии Тоҷикистон барои кору иқомат дар Русия қарор доранд. Бархе аз коршиносон кам шудани пули интиқолии муҳоҷиронро ба чанд омил рабт медиҳанд. худи муҳоҷирон ҳам мегӯянд аз як тараф пардохти пули патенту гаронии иҷора ва аз тарафи дигар ҳаққи сабти ному убури сарҳад як бахши асосии буҷети онҳоро буридааст. бархе дигар аз муҳоҷирон, ки мавсимӣ ба Русия мераванд, гуфтанд, ки кор дар он ҷо ҳанӯз ба маҷрои 5 соли пеш барнагашта аст ва дар сохтумон пули зиёд ба даст овардан кори чандон осон нест.